агентии авиации граждании Тоҷикистон баъди 2 рӯзи эътирозҳои пайи ҳами мусофирон дар саҳни фурудгоҳи Душанбе ба 3 парвози ширкати ҳавопаймоии Северный ветер Русия иҷозат доданд. бино ба иттилои маркази матбуотии фурудгоҳи пойтахти Тоҷикистон, 2 парвози Северный ветер аз фурудгоҳи Душанбе ба самти Қазон ва Иркутск шаби 26 ба 27 май сурат гирифта, парвоз ба Санкт Петербург қарор аст давоми рӯзи 27 май анҷом шавад. ин ширкат дар пайи 2 рӯзи эътирози мусофиронаш иҷозати парвоз ба даст овард. агентии авиатсияи граждании Тоҷикистон рӯзи 17 май Северный ветерро ба боло бурдани нархи чиптаҳояш айбдор кард ва аз ҳаққи анҷоми парвозҳои чартерӣ аз Тоҷикистон ба Русия маҳрум кард. ин боиси аз роҳи сафар мондани садҳо мусофире шуд, ки пули зиёд дода ба парвозҳои ин ширкат чипта харида буданд. мусофироне ки шоми 25 май ва нимаи доими рӯзи 26 май дар саҳни фурудгоҳ ҷамъ омаданд ва эътироз карданд, мебоист аз 21 то 23 май ба Иркутск, Қазон ва Санкт Петербург парвоз мекарданд, вале ба ин парвозҳо иҷозат надоданд. барои ҳифзи тартибот ба саҳни фурудгоҳ шумораи зиёди нирӯҳои милиса низ ҷалб шуданд. нимаи доими рӯзи 26 май Икром Собунзода, мудири агентии авиатсияи граждании Тоҷикистон, ба назди мардуми гирдиҳамомада баромада ва гуфт, ҳадафи онҳо аз манъи парвоз барои ширкатҳои ҳавопаймоии Русия поин овардани нархи парвозҳост. Субҳонзода раҳбарони ширкати Северный ветерро айбдор кард, ки ҳадафмандона мусофирони худро ба эътирозҳо таҳрик медиҳанд. Русия аз 1 апрел ба парвозҳо аз Тоҷикистон иҷозат дод. барои анҷоми парвозҳои мунтазам ширкатҳои Somon Air ва Yut Air иҷозат ба даст оварданд ва барои парвозҳои чартерӣ 4 ширкати русии Северный ветер, Сибир, Уральские авиалинии ва Ямал. агентии авиатсияи граждании Тоҷикистон рӯзи 7 май Северный ветер ва Сибирро ба боло бурдани нархи чиптаҳояш айбдор кард ва аз ҳаққи анҷоми парвозҳои чартерӣ аз Тоҷикистон ба Русия маҳрум кард. Сибир рӯзи 21 май аз нав барои анҷоми парвозҳо иҷозат гирифт, вале ба Северный ветер дигарбора иҷозати парвоз надоданд.